Камера тоза кунем. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Ҳама каса хуш омаден. Ман ҳамин бобои қанд мехоҳам ки бахшиш пурсам. Бобои қанд, агар ман шуморо ягон гапи хато гуфта бошам, мебахшед мара. Дина бачаҳотон занг задан гуфтанд агар била саҳар бахшиш напурсӣ, аҳволот беҳтар мешавад. мо карочи баъд дига хеле мефаҳмонем та. Барам ха бобои лайк мегӯ астағфирилла, бобои қанд. Ман мехоҳам аз шумо бахшиш пурсам, лекин ман аз шумо бахшиш пурсидам бобои қанд тамом мо расшод бисёр. Аки бобои қанд бачаҳош кати фаҳмиден шумо, ман бобои қанд бахшиш пурсидам тамом расшод. Лекин дар подпискаи худам гуфтанем ки як ягон кас миноксидил дар кор боша барои риш бировардан, ина марҳамат, ман риш надоштам, ягон вақт риш бировардастам, миноксидили оригинал любой точкаи Россия доставка дорам ва апа хӯрое ки мусартон паст шиде мерезанд ё ки каманд, метавонед ки хеле миноксидил истифода барен 100% мешавад. Ва чӣ гуфтанем ба дига подписчико ки ҳамин бобои қанд реклама кардаста бозира, ҳамин бозӣ эхе миллион процент ҳаромай, ҳам хеле бозии ҳаромда бозӣ накунен. И бозида оз бобои қанд баъд ягон ҳафта нишон метиҳад телефонша ки ина ман фалон қадар пул биридум, ина бинед ман биридум мега, фаҳмидед? Ба яке чумоҳои беақл мераванд пула хоб мекунанд авҷа, пула мезананд, ранг ҳамин лотое ки ҳозир рафтан ҳамон хеле пула мезананд, пули ё тамом намешавад, бозишо дара мебиранд. И бозида фақат одамои заинтересоване мебаранд. Ай хеле дига одамое ки лоқу пуст ман мегум ора, лоқу пустое ки медурем пулотон мезанем ки ай ба ҷои падару модаратон занотон дароӣ кунед. Ман шуморо лоқу пуст мегум, лоқу пустое ки бозӣ мекунед. Шумо ҳеҷ вақт намебарем. Барам ка аллои меҳрубон ҳамаро нигоҳон ша. Мара просто маҷбур карданд ки ай бобои қанд бахшиш пурсам, ина ман бахшиша пурсам, лекин бо ман ҳақиқата гап мезанам ки бозиш дурӯғ аст, шайтониай, бозии мошенникоам. И бозиёда бозӣ накунед, и бозӣ барои лоқу пустоам. Фаҳмидед? Амн касе ки бозӣ мекунад, не только бобои қанда бозӣ ошда, любой хел бозие ки бозӣ мекунед, ин бозиҳо барои лоқу пустаа, барои одамое ки миллатша дӯст медоранд, падару модарша дӯст медоранд. ҳақиқата муслимон барои он нест. Обод ва сарбаланд бошед.